президенти ҷумҳурии тоҷикистон президенти мардумӣ, дӯстдори шеъру сухани воло ва арҷгузор ба бузургони илму адаб. бори дигар ин андеша собит гардид, албатта ғайриинтизор. иштироки бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомай Раҳмон дар барномаи базми шеъри гурӯҳи эҷодии идораи барномаҳои фарҳангӣ фароғатии телевизиони тоҷикистон ки дар ситоиши гули лола таҳия мегардид, барои муаллифон, коргардону наворбардорон, дигар таҳиягарони барнома ва инчунин иштирокдорон, хоса донишҷӯёни донишкадаи давлатии забонҳои тоҷикистон ба номи Сотим Улуғзода ифтихори бузург ва таърихӣ унвон мегардад. ин аст намунаи бузурги мардумсолорӣ. иштироки президенти мамлакат дар барномаи базми шеър чӣ гуна ба вуқӯъ пайваст? мо вақте ки бахши сеюми барномаи базми шеърро оғоз кардем, як садое омад ки пешвои миллат истоданд ва мо аз ин бовар накардем. аммо воқеан мебинем ки пешвои миллат дар сайри гули лола ҳастанд, ҳамроҳи роҳбарияти шаҳри Душанбе, хусусан Рустами Эмомалӣ ва дигарон. ва албатта ин қариб ҳамаи иштирокчиёнро дар ҳаяҷон гузошт ва онҳо гуфтанд мо дигар наметавонем ки масалан барномаро идома диҳем, зеро ки шаҳсутунои миллат дар рӯбарои мо истоданд. аммо пешвои миллат ки омаданд, суҳбат карданд ва ҳатто нишастанд, шеърхонии иштирокчиёни барномаро гӯш карданд ва ин шахсан барои ман як яъне ки бале барнома кушода шуд, боз ҳам зеботар аз пештар гардид барнома. барномаи базми шеър аз моҳи майи соли 2018 тавассути телевизиони тоҷикистон пахш гардида мухлисони ҳамешагии худро дорад. муаллифи барнома Кӯҳзори Фатҳулло аз иштироки тасодуфии сарвари давлат дар барномаи навбатиаш изҳори хушнудӣ мекунад. иштироки муҳтарам Эмомай Раҳмонро дар чунин як барномаи маърифатию фарҳангӣ бозгӯи фарҳангсолорию адабпарварии сарвари миллати соҳибтамаддун ва дорои адабиёти кӯҳани пурғановат мешуморад. аз ман пешвои миллат пурсиданд ки инҷо чӣ барнома аст ва чӣ гуна сурат мегардад. гуфтам ки дар васфи гули лола бояд мо шеърхонӣ бикунем ва ҳатто таъкид ба он ҳамроҳон карда гуфтанд диде дар васфи гули лола ҳам шеър мехонанд. ва ин боз ҳам шахсан барои ман таҳиягари барнома илҳом бахшид ва шахсан барои ман ки дӯстдори шеъру адаб ҳастам ва пешвои миллат ки воқеан шоирон ва нависандагону шеъру каломи миллати тоҷикро эҳтиром мекунанд, барои ман дубора илҳом бахшид ва ман аз ин пас низ воқеан кӯшиш мекунам ки барои тамошобинон беҳтарин барномаҳоро таҳия кунам ва боз ҳам кӯшиш мекунам ки дар дили ҳар фарди миллати тоҷик шӯълаи шеъру суханро бедор бекунам. иштирокдорони барнома аз ҷумла Табассум Ҳакимова мегӯяд қаблан ҳам аз сиёсати ҷавонпарваронаи роҳбарияти олии мамлакат меболид ва суҳбати ғайриинтизори ӯ бо президенти мамлакат дар барномаи базми шеър ҳиссиёти ӯро вобаста ба ватандӯстию меҳанпарастӣ, эҳтиром гузоштан ба арзишҳои миллӣ дучанд сохт. аз суҳбати тасодуфӣ бо пешвои миллат чӣ таъссурот бардоштед? ростига бисёр ҳам хушҳол будам ва инчунин ба ҳаяҷон низ омада будам. дар он лаҳза ҳатто дасту пои маро низ ларза фаро гирифта буд. суҳбат чӣ гуна сурат гирифт бо президенти мамлакат? махсусан суҳбати шумо. суҳбат бисёр хуб буданд. ҷаноби олӣ инчунин хеле ки зимни ҳар як суханронии худ иброз менамоянд ки ҷавонон ояндасози миллатанд. инчунин ба нафарони дар онҷо буда низ таъкид карданд, яъне ҳамаи ин ҷавононро таҳти назорат гирен, чунки инҳо ояндасози миллатанд ва мо низ ҷавонони даврони соҳибистиқлол шукрона аз он мекунем ки дар чунин як давлати обод озод зиндагӣ мекунем. то омадани президенти мамлакат барнома чӣ гуна ҷараён мегирифт ва баъд аз он ки пешвои миллат бо шумо ҳамроҳ шуданд, ҷараёни барнома чӣ гуна буд? то омадани ҷаноби олӣ пешвои миллат барнома дар як сатҳи ҷараён мегирифт, вале вақте ки ҷаноби олӣ ташриф оварданд, барнома боз як шукӯҳи дигар, як шӯру шавқи дигар, як ҷазобияти дигар ба худ замъ кард. суҳбати ошкоро атрофи шеъру сухан, махсусан абиёте ки гули лоларо васф мекунад, инчунин тавсияҳои судманди сарвари давлат дар самти илму донишандӯзӣ барои иштирокдорон илҳомовар ва манфиатбахш аст. خلاصه بزم شعری نوبتی همچون برنامه فرهنگی فراغتی با اشتراک ناگهانی پیشوای ملت محترم امامای رحمان در تاریخ تلویزیون تاجیکستان صحیفه نوی را باز نموده در خاطر تهیه‌گران و اشتراکداران آن ابداً باقی میماند. صدرالدین سیراج‌الدین صابری عبدالرزاق برای برنامه اخبار.